салом алейкум подписчикони канали Gap TG. Инак дар барномаи имрӯзаи мо ҷонфидо раҷабов, яке аз папсароёни репи тоҷик мебошад ки и ака ба гуфтаи иё типа ранги кеш припевчик ранги фараҳманду вай када мехонад ку мусиқивори суруд гуфта мехонанд ку анам хеле ҷонфидо раҷабов яке аз ҳаму сафи ҳамода аста. ватан омадам шадар забонам фидои ту ҳам аз мо. хуш омадӣ бародар ба барномаи мо. ягон гап гуфтанӣ бошид дар подписчикони канали мо метавонед ки бугӯшон. аввалан гуфтаним раҳмат кардам барои даъват кардагитон. саломат бошен. гуфтаним ки мақсад бисёр кори зур кардан ҳамин канала кушодан, ҳамин одамое ки нав қадам мемонанд ба ҳамин стили папса ёки стили реп ёки стили эстрадни нав қадам мемонанд. ҳамин одамода бисёрия дастгирии зур шид. ҳамин одамо мақсад вақте якум бор мехонанд, агар ҳамхелӣ мисли ҳамин бародаро ягон одам боша дастгирӣ кина, вай одаме ки ҳамин нав сар кардагиам дилмонда намеша. мисол меҳр пайдо мекунад, ҳамн касб шуда дилиш гарм меша, бо мехоҳад ки давом бития. саломат бошен. бисёр кори хуб кардем ки ҳамин канала ҳӯй кардем, ҳамин мисол дастгирӣ кардесен, одамора сиёмка кардесен. гуфтанем ки беҳад кори зур шудагиай. раҳмат бародар. мо ин канала ба хотире кушодем ки последнее времени аҳамият метиҳем ҳамин рептиҷи уже айбайн рафтестай. мо намехоҳем ки ҳамун рептиҷи айбайн рава акоз мо ба номи ӯ баромад мекардем намешид. и мо гуфтем ки мо дар фарқ надорад ки ӯ ай кадом мақсад табақаи пасту баланд. мо гуфтем ки ҳамаи ҳамин мақсад ҳамин одамое ки завқ доранд дар ҳамин кор рӯи навор биёянд то кая ӯ райде рӯбарону ва ё фақат вайда кунад як бор морам бинем охел ҷора охир. барои ҳамин мо ҳамин барномаро кушодем. барномаи мо медонед бародар чӣ хелай барномаи мо ҳамин 10 қисм дар ҷудо кардагием як сезонша. мақсад ҳар як одаме ки меояд иҷа худешда вай дора код дора худешда. ина коди ты братанҷон 0001 сар шудагиай 4 рақама. ҳамун вақте ки мо 10 та буд мекунем ҳамин записа ба уҷада қуръакаширо медем чия хали даста медори дадри қопчаку мегири як шиба меоя айнбайн ҳам 10 нафар кадоме ғалти чиста тағабузӣ намеша ҳамаха мегири мегира ҳамин як одамо мегира ҳамин кода мехонам. ҳамун рӯз мо видеоша дар ютуб мепартоем ба қатъи ҳамун одам дар тамос мебироем ки ҳамхали тайёр шав ба ҳамин рӯза мо меоем. агар ки мо мақсад аку ӯ камеро мо ки заказ кардагем ва айқиди қирған меоя ай шаҳри бохтар меоя ӯ мақсад ҳар рӯз иҷада неста вай ҳамун як рӯзе расчот мегирем ҳама каса ки вай ҳам биёя ҳамин биёя як бора якча ин рӯз запис кунем бояд дигаша ҳафтаи дига як бора ҳарча тайёр кунему ячаида якши ана баъд нашод канал чихел дар канало мепартоям. дар канал клипе ки ты мехоҳӣ ки ҳамуша ты барои хита гирӣ ва мо айдарини реп я репта вибрат мекунем мо ана ӯра мегирем ҳамура клип мекунем ту ты мегири ини хита дар канали худат мепартоӣ ва ӯ барои худам вай кардаги уша дар канали худам мепартоям. а ты наметавонӣ ки чизи видеое ки ман вай кардаги мақсад клиперо ки ман интихоб кардам ман запиша кардам ты наметавонӣ ура дар канали худат партоӣ мо туда гӯё яктиша ҳамчун тӯҳфа барои барномаи мо дар иштирок кардан. хай и бародар ака чихел бугум ҷои хафагарӣ надорад ки навбатат нарасид. мегзарем дар қисми саволо бародар. ты айкай қатӣ ки якум репта запис кардӣ ва чӣ плано оянда дар плано якум айкай сар кардӣ? соли 2016 якум бор якта суруд хондагӣ будем ба номи студия нолаи дил студияи айтим рекордс свод чигмон айтим кеш яъне ки якай комрон беҳад свод чики зурай монтажа зур сарфа мерава. баъд ҳамда якта запис кардагем
якм бор хай чиста бароям хеле фаҳмидан ки оё ман метонам ё наметонам. Якм хай камтарак камбудиё дошт. Баъде ки соли 2016 дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ман дохил шудам, 1 сол хондум. Уже баъд камтарак ман пешравӣ кардам. Баъд дуюм суруд биромад уже ба стили попстар, ба стилое ки Фараҳман Каримов мехона, Исмоилҷон Исмоилов мехона, баъд ба стилое ки Айтим Кеш худаш мехона, ба ҳамун стило гузаштам. Якм бор баъд қатъи вай ози якм ҳамун репе ки мақсад ҳамун вае ки хондид, метавонӣ ягон мисраша даъми рӯи навор бихонӣ? метонам. ози ҳамое ки якм бор хондагим, ози ман як камтарак 10 секундша метавонам ки монам, аго тамошо кунам. маро дар ишқи худ санҷидӣ, бирафтӣ ё ранҷидӣ. Ишқ баҳоне зорам ту хандидӣ, садоям гап нест бародар. қатъи киё фит кардагӣ? Айтим Кеш қатъи фит кардагим, баъд блогери шинохта Умед Таҷван қатъи фит кардагим, баъд почти дигароша худам тоқа хондам. қатъи ҳамин ду одаме ки вай шудагӣ. Ягон гуфтанӣ дошта бошӣ ба ҳамин барномаро ба анҷом бирасонӣ? гуфтанем ки ҳама 100% мақсад одамое ки нав қадам мемонанд ягон вақт дилмонда нашаванд. ҳастай бародарое ки шуморо дастгирӣ мекунанд, респекти бепоён ҳамин каналда зинда бошанд. гап нест бародаро, боқӣ сарбаланд, хонаобод бошед.